дӯстони азиз, ассалому алайкум. Имрӯз 17 марти 2026 сол қарор дорем дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, дар заминҳои боғи мо ҳозир тайёрӣ дида истодаем барои мавсими соли оянда, яъне ки чӣ кор карда истодем. Аз хориҷи кишвар мо такпайвандҳо барои себ овардем ва инчунин барои гелос овардем. Ин такпайвандҳо, мана ҳамин такпайвандчаҳо барои себ ММ106 мебошад, ки мо ҳозир шинонда истодаем ва инаш бошад барои гелос кап-6 мебошад. ММ106 се буд, инаш кап-6. Кап-6 клонови подвой аст. бениҳоят тибқи таърифу шунидҳои ман дар ин гелос бениҳоят нағз мешавад. Мана бинед, аз ҳамонҷо замин ки надорем, манам қадар хеле токамонро вайрон кардем. Манам токи мо буд барои ниҳолистон кардан, манам хеле мо вайрон кардем токҳоро ва замин кардем. ҳозир ин кап-6ро низ аз хориҷи кишвар овардем. мо худо хоҳад ин кап-6ҳо то моҳи август охираш барои пайванд намудан тайёр мешавад. Вале як асли дин коргарҳо кор карда истоданд, корҳои баҳорӣ сах рафта истодааст. мақсади мо аз он иборат аст ки ҳамин гелосҳо, себҳо ва дигар меваҳои беҳтарин дар ҳамин худи Тоҷикистон тавлид шаванду баъд арзонтар назар ба хориҷи кишвар овардан ба фурӯш барорем мо ва дигар ба хориҷи кишвар доллар набарем мо, пул дар ҳамҷа монаду дар ҳамин Тоҷикистон гардиш хӯрад пул. Ва асоси асос ниҳолҳои хушсифати бекасал дар ин ҷо парвариш кунем ва боз асосаш ниҳол арзонтар шавад барои халқ. Дар бозори Саховат 60 сум 70 сум, дар мо арзонтар буд, боз ҳолиам арзон шавад, ҳарчанде ки ҳамин маводҳое ки ман овардам ниҳоят қимат аст. Мана ин ММ106 мебошад. ин себ нест, ин такпайванд барои себ аст. Дар болои ин пайванд мекунам. моҳи август ин ғафс мешавад, калон мешавад. Ман инро боз мебурам, оли як камтар монда вайшро низ мебурам, сабзаш пайдо мешавад, сабз мешавад. моҳи август охираш пайванд мекунем ва худо хоҳад ва монанди ана ин гелосҳо мешавад. ана инҷа ман нишон диҳам дар шумо. инҳо пекан буданд. Пекан ҳам бисёр харидор пайдо кард ва монанди ана ино мешавад. ана ино пайванд кардем ва буридем аллакай. буридем то ин ки гелосҳои мо то моҳи декабр ба фурӯш тайёр шавад. мана ҳаминҷода мо дидед, ҳозир ин ҳамин буридем. ана ҳамино сабз мешаванд. ана ҳаминако сабз мешаванд ва мо моҳи декабр ин гелосҳоро ба фурӯш мебурорем. ман боварӣ дорам ки барои ин гелосҳои ман одамҳо навбат меистанд, ғайри навбат медароянд. мана бинед, чунки ин гелосҳое ки ман дар ин ҷо месабзонам, худо хоҳад яке гелосҳои пеши дунё мебошад. калонияш даҳани бақлашкаварин ва аз бозор, аз боғаш 25 сомони фрухт дар боғ, дар ҳисор. аз ҳамон ма пайванд кардам. ин чӣ хел дар Тоҷикистон будааст ҳеҷ ка намедонад. ман ҳамдиёрони азиз, ба корҳои мо як баҳо диҳед ва аз моҳи август сентябр метавонед аз ин гелосҳо харидорӣ кунед. ҳоли ман меваашро баъд ба шумо нишон медиҳам. чанд маротиба нишон додагӣ будам. баъд ҳозир бо мевааш бошад ниҳолаш бо ба шумо як мепартоям. тамошо мекунед ки меваи ҳамин чӣ гуна буд. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. мана боғи мо зардолуро худо зад. мана ин зардолу буд, гули бисёре дошт. фикр мекунам худо зад инро, гулро. офати табиӣ таъсир кард. инаш писта мебошад. писта беҳтарин чиз аст. инро ягон хоне ки таъсир намекунад, чунки ин дер гул мекунад. ин дер гул мекунаду тез мепазад. баъд моҳи август мепазад. ин худо хоҳад ҳамин пистаи мо бояд ки имсол набандад, соли дигар мева диҳад. ҳамдиёрони азиз,
در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشد.